تو را دنیا همی گوید شب و روز، تو را دنیا همی گوید شب و روز، که حان از صحبتم پرهیز و پرهیز. ای انسان ها میگوید انمین دنیایی که برای این شده شما از عبادت پروردگار دور میمانید، انا همین دنیا شما را چی میگوید؟ هر روز فریاد میزد است. تو را دنیا همی گوید شب و روز، که حان از صحبتم پرهیز و پرهیز. پرهیز کن از صحبت من، هیچ وقت به من نزدیک نشو. مده خود را فریب از رنگ و بویم، مده خود را فریب از رنگ و بویم، که هست این خنده من گریه آمیز. گفتن دنیا چی میگوید؟ مده خود را فریب از رنگ و بویم. خیلی زیباگی دارم، لیکن رنگ و بوی من تو را فریب ندهد، زیرا که خنده من عاقبتش گریه دارد، خنده من عاقبتش زاری و تولا دارد. الله میگوید انه کان فی اهله مسرورا. اون بسیار بسیار در دنیا خرسند بود، در بهترین ماشین ها می نشست، وزنین ترین گناه را انجام میداد، خیلی وقتش خوش بود. انه ظن ان لن یحور بل ان لن یحور. الله میگوید این انسان در دنیا گمان میکرد که اصلا بازگشت به سوی من ندارد، هیچ وقت فکر مردن نمیکرد. بلی ان ربه کان به بصیرا. پروردگار میگوید هرگز این چنین نیست، روز از روزها البته بازگشت تو به سوی من هست و من بر هر عمل نیک و بد تو بینا هستم، دانا هستم. سوره حاقه چی میگوید؟ و اما من اوتی کتابه بشماله. پروردگار باز این منظره را حکایه دارد. هر وقتایی که نامه اعمال شما با دست چپ شما داده شد، فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه. ای کاش که پروردگارا این نامه اعمالم را بر من نمیدادی، ای کاش که پروردگارا این نامه اعمالم را به دست من نمیدادی. فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه ولم ادر ما حسابیه. ای کاش پروردگارا حساب من نمیدانستم، زیرا میداند که از این حساب وی در عذاب و در زیان است. ای کاش که پروردگارا من عذابم را نمیدان، حسابم را نمیدانستم، کاش که این کتاب من کشاده نمیکردم. یا لیتها کانت القاضیه. ای کجاست همون مرگ که باز بالای من هجوم کند، این جان مرا گیرد، این منظره دهشتناک من نبینم. فریاد میزد است. قتاده میگوید در تفسیرش که ببین، میگوید انسانی که در دنیا از مرگ بیزار بود، از مرگ میگریزد، وقتی این منظره دهشتناک در قیامت میبیند، خودش مرگ فریاد میزد، همون مرگ در کجاست، باز یک بار دیگر جان مرا گیرد. هلک عنی سلطانیه. خداوند میگوید انسانی که جاه و منصب و مال و ملک و سلطنت داشته باشد، وقتی نامه اعمالش به دست چپش داده شود، اونجا پشیمان می شود و داد می گوید که این سلطنت من، این منصب من، این نسب من، این پولداری من برای من هیچ نفع، هیچ فایده نرساند. این است یک منظره از دادن نامه اعمال با دست چپ و نامه اعمال با دست راست. همیشه ما در نمازهامان دعا کنیم که خدای مهربان نامه اعمال ما این جمعیت را با دست راست دادن در نصیب بگرداند. خدایا از این منظره خیلی دهشتناک و شرمنده آور این جمعیت ما را نجات بده. انشاءالله بعد گرفتن این نامه اعمال با دست چپ از جانب پروردگار چی امر می شود؟ خدا خواسته باشد جمعه آینده من در یک پیشگفتار خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم فی سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلکوه. این خطاب پروردگار است نسبت آن کسانی که در دنیا در قیامت نامه اعمال را به دست چپ گرفتن، اونها را به کجا امر میکند؟ مالکای دوزخ. انشاءالله جمعه آینده من اینا برای شما خبر میدهم، زیرا که خیلی سوالهای زیاد در پیش دارم، همینها را جواب گوییم. السلام علیکم داملای عزیز، آیا به دعوت به معرکه خدایی توی رفتن اجازت است یا نه؟ یعنی وقتی که در بین تاجیکای ما تویها داریم، خدایا داریم، هر گونه معرکه های خیر احسان داریم و ما و شما را دعوت میکنن برای گویم خوردن همون طعامی که آماده کردن، آیا اگر همونجا به دعوت رویم این اسلام چگونه بها میدهد؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا دعی احدكم فلیجب فإن كان صائما فلیصلی وإن كان مفطرا فلیطعم. رواه مسلم. حبیب خدا میگوید هر وقتایی که شما را ای بندگان خدا کدام خانه که دعوت کردن، دعوت را اجابت کنید. دعوت به ذمه شما واجب می شود. فإن كان صائما، مبادای تو را آمد و خبر داد، گفت پیغمبر خدا تو روزه‌دار بودی. مثال امروز ماه شوال است، بعضی برادرای اسلامی ما و شما 6 روزه از ماه شوال روزه دارند. فریاد میزند میگوید خانه من نصف روز است یا سحر است، نانخوری. میگوید خدایی خیر احسان کردم. اگر تو روزه‌دارم که باشی، حبیب خدا گفت حتمی اجابت کن، رو در خانه همون برادرت حضور کن، اشتراک کن. اگرچه از طعامش نمیخوری، فلیصلی، به معنای فلیدعو، دعا کن در خانهش. شرط از خوردن نیست. امروز ما اگر کمی سیر باشیم یک جای دیگه دعوت میکنن نمیریم، روزه‌دارم که نباشیم نمیریم، به خاطر میگیم خیلی سیریم کجا میریم، لیکن نمیدانیم که دعوت واجب است. وقتی دعوتی کردن در ذمه ما واجب می شود، باید که ما او را قبول کنیم. وقتی اگر وعده دادیم که میبیم، الکه تماشا کنیم که این به ذمه شما واجب می شود، نرفتین شما گناهگار می شوید. خب و اگر با شرطی که روزه خور باشین، گفت پیغمبر خدا روزه دار نباشین، پس از طعامش میخورین، مقصد اجابت کنین. لیکن حبیب خدا در این مسئله حدیث های دیگر هم دارد که باره از یکی از صحابه های پیغمبر، پیغمبر خدا را گفتن خاندان ما بیگاهی مرحمت، من برای 5 نفر آدم طعام آماده کردم، می توانی ای حبیب خدا همراه 5 نفر به خانه من بیایی؟ حبیب خدا میگوید وقتی بیگاه شد یک نفر زیارتچی حبیب خدا از کجای پیدا شد؟ حبیب خدا این شخص هم گرفتن همراه خودشان. ولی امروز ما و شما هم عادت داریم که مثال ما را یک کس خبر میکنن، 2-3 نفر دیگر را میگیریم، خی همون نان کرده ساخی، همون مثال نان هست، فرقش چی آخی، چی شما بخورین چی فلانی خورد، گفته هم تری دلیل ها داریم. حبیب خدا هم میگوید همراه خودش همون نفری مهمان گرفت و برد. لیکن خانه‌دار 5 نفر گفت، حبیب خدا 5 نفر گرفت، این مهمان هم همراه خود برد، لیکن مهمان در بیرون کوچه گذاشت، همراه 5 نفر خانه خانه‌دار درآمد و از خانه‌دار پرسید همان 5 نفری که گفته بودی اینا مرحمت، لیکن یک نفر زیارت من آمده است، مهمان من است، بیرون خانه است، حق داری اگر خواهی قبولش کن، نخواهی قبولش نکن. خانه‌دار چی گفت؟ و حبیب خدا گفت من قبولش دارم. گفتن یعنی مهمان قبول کردن به اذن خاندان، به اجازت خاندان شد. از همین خاطر باشد که صاحب 4 کتاب میگوید اول آن باشد که مانند مگس، مگس هم میدانیم پشه، اول آن باشد که مانند مگس، مرد ناخوانده شود مهمان کس. Ҳар ки ӯ меҳмони кас нохонда шуд, назди мардум хору зору ронда шуд. Касе бедаъват хона як бародарша қабул кард, вай аллакай чи аст? Вай хор аст, вай зор аст, вай шарманда мешавад. Барои як тиканоне ки ҳамунҷа истифода мебарӣ, қадру шарафу қимата гум мекунӣ. Барои ҳамин имрӯз ин маданият дам шумо бояд расин. Бас аст мисол худои кофтану ҷои нону об кофтан, ин шармандагӣ аст. Даъватмон кардан, иншоаллоҳ қабул. Даъват накардан, моҳо ҳаққи мисол дар хонадони ӯ иштирок кардана надорем. Он суханҳое ки мисол пешиниҳо буд, нона шунавию нарай гунаҳгор меша, ира кадом бо ҳамин пешвои шикамчарон будааст, бовар кунед. Ҳеҷ ягон далелҳо надоранд. Ман далелҳоша аз ҳадис барои шумо хонда додам. Қабул накунем. Ҳар як ҷо ба худаш гӯем нафар дорад, одам дорад, шароит дорад, ҳисоб мекунад чӣ миқдора қуввату мисол таомаш мерасидагӣ аст, баъдан мардума даъват мекунад. Оё бисмиллоҳро дар таом фаромӯш кунӣ ё қасдан тарк кунӣ чӣ мешавад? Агар бисмиллоҳи раҳмони раҳима пеш аз таом хӯрдан мо қасдан тарк кунем, гунаҳгор мешавем. Ҳар як кор бояд ки ба бисмиллоҳи раҳмони раҳим оғоз шавад. Ҳатто ворид шудани ҷаннат да инсон бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегуфтааст, ба ҷаннат медаромадааст. Ҳамеша бояд ки дар забони мо бисмиллоҳи раҳмони раҳим ҷорӣ бошад. Боре мегӯяд пайғамбари Худо дар як ҳикоя хонда будум, бо як нафаре мегӯяд нишастам таом хӯрдам, вай бисмиллоҳи раҳмони раҳим нагуфт, хӯрд. Таома қариб дар охири табақ як нола монданда, баъд чӣ гуфт? Гуфт бисмиллоҳи аввалуҳу ва охируҳу. Ин аз рӯи ҳадис аст. Пайғамбари Худо гуфт кадомит агар фаромӯш кардӣ дар байни таом ё охири таом да ба ёдат омад, чӣ бигӯ? Бисмиллоҳи аввалуҳу ва охируҳу. Бисмиллоҳи аввалу охир. Мегӯяд бо ин мард ман таом мехӯрдам, вай бисмиллоҳ нагуфт. Баъдан як таом монданда ки бисмиллоҳи аввалуҳу ва охируҳу гуфт. Ин замон ҳабиби Худо мегӯяд ман ханда кардам. Пурсид чаро механдӣ? Гуфтам то ҳамин замоне ки ин бисмиллоҳро ту такрор накардӣ, ҳамроҳи ту шайтон таом хӯрда истода буд. Вақте ту бисмиллоҳи аввалуҳу ва охируҳу гуфтӣ, шайтон он чизе ки хӯрда буд ҳамаша пас гардонид. Ин қувват додани шайтон аст, касе агар бисмиллоҳи раҳмони раҳим намегӯяд. Падару модарҳо ҳам фарзандонро бояд таълим диҳанд дар назди дастархон, бо дасти рост хӯр бачам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим бигӯ. Инҳоро бояд падару модарҳо фарзандонро таълим диҳанд. Ассалому алайкум эшони ҳоҷи Мирзо. Беадад раҳмати Худо бар шумо бод ки ман як зани мусалмон ҳастам аз Душанбе. Бо ҳамроҳи шавҳар ва фарзандонамон аз кассетаҳои шумо баҳра мебарем. Як савол дорам. Шавҳарам сигарет мекашад. Оё ин дар ислом чӣ ҳукм дорад? Сода ва равшан баён кунед ки шавҳарам муаллими мактаби миёна ҳаст. Ман ин масъаларо чандин борҳо гуфтагӣ ҳастам, чӣ дар бораи ноз, чӣ дар бораи сигарет, ки ислом шиоре дорад: ла зарара ва ла зирара фил ислом. Ислом шиораш ҳамин аст ки аз чизе зарар набин ва ба касе зарар нарасон. Ин шиори ислом аст. Аз чизе зарар набин ва бо касе зарар нарасон. Мақсад аз сигарет ту зарар мебинӣ, ту шиори ислома поймол дорӣ. Барои ҳамин сигарет дар ислом ҳаром аст. Чӣ аз ҷиҳати гӯем ки дар ҷисми одам зарар дорад, чӣ дар иқтисодиёташ зарар дорад. Вақте ҳар чизе ки ба ҷисми одам зарар дод, ба ҷасади одам зарараш расид, ин дар ислом ҳаром аст. Ҳар як ҳаром кардаи Парвардигор ҳикматаш ана ҳамин аст ки шумо тамошо кунед чизеро ки Худо ҳаром гуфтааст, вай ҳатмӣ дар организми шумо залал дорад. Барои ҳамин боз махсус агар ин бародари мо муаллим бошад, Муаллим бояд аз сигарет ва аз нос дур бошад. Муаллим дар пеши талаба вақте ки сигарет мекашад, нос мекашад, ҳамун шогирдошам сигареткашу носкаш мешаванд. Имрӯз ба гӯши мо овозҳо мерасад, ки баъзе муаллимҳо талабаҳоро пул медиҳанд, ки барои мо нос бихар ё сигарет бихар. Ин нодуруст аст. Домлои азиз, ман як толиби илм аз Фархор ҳастам. Бо як савол бо шумо муроҷиат кардани ҳастам. Хоҳиш дорам инро ҷавоб гӯед. Қол Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам: Абу Ҳанифа сироҷу уммати. Ин ҳадис саҳиҳ аст ё на? Яъне ҳадисҳо да мегзарад, ки Абу Ҳанифа ин раиси мазҳаби мо ва шумост ва ин сироҷи уммат аст. Гӯё пайғамбари Худо гуфта бошад, ки Абу Ҳанифа, Абу Ҳанифаро шумо медонед, ки 70 сол баъди ҳабиби Худо ба дунё омаданд. Абу Ҳанифа сироҷи уммати ман аст. Сироҷ гуфта чароға мегӯянд, як равшаниро мегӯянд. Чароғи уммати ман аст. На, ин бародари азиз, Али Қори дар китоби мавзуотш мегӯяд, ин ҳадис ҳадиси мавзӯъ аст. Ин ҳадис ҳадиси саҳиҳ нест. Ин ҳадиси бофта аст, ҳадиси туҳмат аст. Ҳеҷгоҳ ҳабиби Худо Абу Ҳанифа сироҷи уммати ман гуфтагӣ хабар надодааст. Лекин Худо раҳмат кунад Аллома Ҷалолиддини Суютиро, ки соҳиби китоби Хулафои Рошидин аст, ки чаҳориёро бисёр қиссаи хуб кардагӣ аст, ки имрӯз дунёи ислом ӯро мехонанд. Дар зери ҳадиси лав кана алилму муаллақан биссурая латанавалаҳу риҷалу мин абнаи фориса. Ҳабиби Худо гуфтанд, агар илм дар сурая бошад, гӯем ҳамун баландтарин ситораи осмон, агар илм бошад, ҳар оина мардҳое аз қавми гӯем ё аз тоифаи форс, мардуми тоҷик, ин илма ба поён меоранд. Ҳамина Ҷалолиддини Суютӣ аллома дар ақидаи худаш гуфтааст, ки анамин ишора ба имом Абу Ҳанифа аст. Барои ҳамин сироҷи уммат гуфтан, агарчи аз забони пайғамбар намегӯем, лекин сироҷи уммат будани Абу Ҳанифа ҳеҷ шаку шубҳае нест. Вақте як олим сироҷ бошад, пас Абу Ҳанифа сардори ҳамаи уламост. Имрӯз шукр мо ва шумо пайрави ин гуна олими барҷаста дар мазҳаб дорем. Ин шукрона кардан дар кор. Иншоаллоҳ мо роҳи ғалат нарафтем, мо роҳи нодуруст нарафтем. Ва имрӯз ҳамаи шуморам ҷавонҳои азиз, ман чанд бор гуфта будам, боз мегӯям, ки мазҳаби имом Абу Ҳанифа барои мо ва шумо имрӯз ҳатмӣ ва зарурӣ аст. Имрӯз бениҳоят мутобиқ ва муносиб дар ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистони мост. Беҳтарини неъмат ин оромӣ ҳаст, ки агар дар байни мо баъзе ихтилофҳо ва баъзе нофаҳмиҳоро агар ҷорӣ кунанд, ин ҳолат мумкин аст, ки ин оромӣ аз дасти мо равад. Ассалому алайкум домлаи азиз. Мурдаро роҳи дур бурдан ҷоиз аст ё ҷоиз нест? Мурдаро роҳи дур бурдан ҷоиз аст ё ҷоиз нест? Имом Сарахсӣ раҳматуллоҳи алайҳ аз қавли имом Муҳаммад мегӯяд, ки макрӯҳ аст. Мақсад аз ҳамин ҷо дар Кӯлоб вафот мекунад, мегиранд Ховалинг мебаранд. Дар Кӯлоб вафот мекунад, мегиранд мисол Душанбе мебаранд. Ё дар Душанбе вафот мекунад, гирифта Кӯлоб меоранд ва дигару дигар. Ҳамина имом Сарахсӣ Худо раҳмату мағфиратшон кунад, аз сухани қавли имом Муҳаммад гирифтан, гуфтанд макрӯҳ аст, бурданаш дуруст нест гуфтанд. Лекин Худо раҳмат кунад бо соҳиби фатовои хулосара, ки дирӯз ман нигоҳ кардам ҳамин боба, ин савола хостам нигоҳ кунам, онҷа гуфтааст то 4000 мил, агар яъне 1 мил ё 2 мил агар мурдаро дур баранд, ин ягон зараре надорад. 1 мил дар шариат 4000 қадам аст. 4000 қадам. Гӯем агар 50 сантиметри гирем 2 километр. То 2 километр гуфтааст соҳиби фатвои хулоса гуфтааст ки боке надорад. Ва баъзе соҳибои китоб гуфтанд ин 2 мил 4000 газ мешавад. Як газ 91.5 сантиметр. Гӯем ки қариб 4 километр. Агар мурдара дур баранд инам боке надорад. Лекин имрӯз дар ҳамин шароите ки мо шумо дорем беҳтарини сурат ҳамин аст ки моҳо роҳи дур набарем. Хубтарини сурат чун дар ҳамон наздиктарини манзил бурда мурдаҳомона ҷой мекунем. Агарчи васиятам ки кунад васияти ӯ бекора аст. Васияти ӯро мо дар ҳоли ҳаётш мегӯем майлаш ба ҷон қабул, лекин ҷона ки ба ҳақ таслим кард ҳамон наздиктарини манзил да бурда гурш мекунем. Ягон гунаҳгорие дар шариат надорад. Фақат васияти мурда дар сеяки мо таъсир дораду халос. Агар 1000 сомон аз мурдамон боқӣ монад, гӯяд ки бачам ҳамина ҳамаша баъди ман дар роҳи худо хайр кун. Вақте ки аз дунё гузашт мо ҳамун 333 сомониша гӯем сарф мекунему боқӣ мондаша бо дар ҷони худмон сарф мекунем. Ин ягон зиёну гуноҳ дар шариат нест. Хоб, дуввум, шавҳар метавонад ки занашро дар лаҳад ҷой кунад. Яъне дар Фахриддин хон худо раҳмату мағфиратш кунад дар ҳамин фатвои хулоса далел меорад ки макрӯҳ аст барои мардум ин ки шавҳара ё падара ё хусура иҷозат надиҳанд ки тобути ҳамон зана бардорад. Яъне баъзе инсонҳое ҳастанд ки намегузоранд ки шавҳар тобути занша бардорад. Яъне вақте ки ба қабргоҳ мебаранд дар роҳ бардоштанашдам баъзе одамҳо иҷозат намедиҳанд. Баъзе ҷавонҳо имрӯз ин қадар пешрафти илму инкишофи дар илм аст, имрӯз фарзандҳои хурдшон мемурад, мегӯянд ки чӣ нарав, қабристон нара, аз паси фарзандат нара. Ино ҳамаш гӯем бовар ки як ҷаҳолату ғафлату нодонӣ аст. Аз паси фарзандат қабристон бира, фарзандта худат ба дасти худат дар лаҳад бигзор, дуруст аст, боке надорад. Лекин шавҳар дар дохили қабр дар фатво меорад ки агар маҳрамои зан як ҷоя бошанд метавонад ки зана дар лаҳад гузорад. Худаш танҳо дар лаҳад гузошташ наметавонад. Ҳамроҳи маҳрамош, ҳамроҳи тағаш бошад, амакш бошад, бародараш бошад, додараш бошад, як ҷоя метавонад ки ҳамон зана гирифта дар лаҳад ҷой кунад. Ассалому алайкум домлои ширин сухан. Ҷавоне ки дар хизмат аст наметавонад ки намозҳои ҷумъаро бихонад. Шумо дар ин савол чӣ гуфтанӣ ҳастед? Яъне бародарое ки имрӯз дар қушунҳо гӯем ҳарбида хизмат мекунанд, яъне ҳамчун аскар хизмати ватан модар мекунанд, инҳо узр доранд. Барои инҳо агар шароити ҷумъахонӣ ки набошад метавонанд пешинҳошона хонанд. Зеро ки инҳо шароити гӯем ҷумъахонӣ набошад чӣ кор кунанд? Куҷо раванд ҷумъахона? Агар шароити пешинхонӣ дошта бошанд ҳамон пешинҳошона дар ҳамон гӯем ки ҷойҳои хизматшон адо мекунанд. Ҷавонои азиз, имрӯз хизмати ватанам яке аз қарзҳои ҳар як гӯем шаҳрванди Тоҷикистон аст. Вақти ҳамон вақти муайяни хизмат омад мо бояд саркашӣ накунем, мо бояд гарданкашӣ накунем. Имрӯз Тоҷикистон дар дасти тоҷик аст. Пас бояд ки ҳар як сарҳад дорем, ҳар як шаҳр дорем, ҳар як гӯем минтақае ки дорем барои муҳофизат бояд ки мо шумо рафта Тоҷикистонмона муҳофизат кунем. Ин хизмати ҳар як ҷавон аст. Имрӯз саркашӣ накунем, бисёр нек мешавад. Ин роҳ ҳам хеле роҳи одамои далер аст, роҳи ҳар як шахс нест. Ассалому алайкум акай ҳоҷи домулло. Ҳамсояи мо дар Кӯлоб зан дорад. Ман худам аз Душанбе ҳастам. Боз дар Россия низ зани урусӣ дорад. Оё зани урусиро тоҷик гирад равост ё раво нест? Агар зани урус зани китобӣ бошад, иҷозат аст ки ӯро чӣ тоҷик аст, чӣ араб аст, яъне кадом одами мусалмоне набошад метавонад ки бояд дар никоҳ дарорад. Зане ки ба китоб, ба ҳамон инҷиле ки дорам, ба ҳамон имон дошта бошад. Лекин бародарои азиз, барои зан гирифтан як шарти зангирӣ ин аст ки зан бояд ки асл дошта бошад. Зан ба манзалаи замин аст, бояд замини хуб гирӣ. Бин, имрӯз одамо замини обӣ мекованд ки мисол заминҳои обӣ ҳосилаш зиёд аст. Ҳеҷ вақт замине ки шӯра дошта бошад, хасу хораш зиёд бошад, дар ӯ ҳеҷ вақт руҷӯъ надоранд. Мақсад зан ба манзалаи замин аст. Бояд мо зан аз тоифае гирем ки асл дошта бошад. Барои мо чӣ ҳоҷат аст имрӯз зани русӣ гирифтан? Чӣ ҳоҷат аст? Замоне ки духтарои тоҷики мо худшон шавҳар надоранд, замоне ки дар ҳар як хонаи тоҷик ду духтар, се духтар бешавҳар истодагист, куҷо мераи зани урусӣ мегирӣ? Баъзе занҳои урусӣ ин бачакҳои тоҷики содаи моро ёфтанд, тани калима арза кун, хай калима арза мекунад, тамом мегӯяд мусалмон шуд, гирифта ба ӯ хизмату зиндагӣ кардан мегирад. Намедонад ки оли оқибат чӣ мешавад, аз ин чӣ гуна фарзанд ба дунё меояд ва оқибат бо ин мард чӣ гуна занӣ мекарда бошад. Ва ҳазрати Саъдӣ мегӯяд замини шӯра сунбул бар наёрад, дар ӯ тухму амал зоеъ магардон. Накӯӣ бо бадон кардан чунон аст ки бад кардан ба ҷои некмардон. Шамшери нек аз оҳани бад чун кунад касе, нокас ба тарбият нашавад эй ҳакиму кас. Борон ки дар латофати табъаш хилоф нест, дар боғ лола рӯяду дар шӯра буму хас. Бародарои азиз, ҳамаи шуморо ман насиҳати ман ин аст ки имрӯз зани тоҷика занӣ кунӣ. Зане ҳаст ки гӯем ҳама ҷиҳат вая ту медонӣ, забонаш бо забони ту мувофиқ аст, мазҳабаш бо мазҳаби туст, динаш дини ту ҳаст, муомилаҳои гӯем зиндагиро хуб омӯхтагӣ ҳаст. Барои ҳамин беҳтарин барои ҷавони тоҷик имрӯз зани тоҷик аст. Ҷавонои азиз, ҳеҷ вақт майли бо занҳои русӣ накунед, тоҷикҳои худмона гирем. Имрӯз бибин ин қадар занҳо аз ҳисоби бешавҳарӣ беҳаё шуданд, бегона шуданд, даст дасти гӯе мардуми бегона истифода бурданд, ба мулкҳои хориҷ бурда истифодашон бурдисанд. Ҳамаш ба хотире ҳаст ки шавҳар надоранд. Имрӯз баъзе ҳамон даюсо гӯем, баъзе ҷавонои беғайрати ҳамин кӯлоби мо ва шумо имрӯз бо духтарҳои тоҷика бурда дар аскарҳои рус бизнес мекунанд. Мурдантон беҳтар бовар кунед. Вақташа зан мамароза буд, имрӯз бачаи кӯлобӣ мамароза шидааст. Ин хабарҳо ба гӯши мо меояд, адресҳоша медонем, бовар кунем. Бачаи тоҷик бор мекунад, духтарҳоро дар як хона ҷамъ мекунад, бачаҳои руса мегирад мебарад, ҳазор суми русӣ, 500 суми русиш медиҳанд, ба духтари тоҷик як ҷояш мекунад. Ҳамин даюсӣ нест? Ҳамин як гӯем бовар ки хиёнати дар миллати тоҷик аст. Охир ту он қадар ҷавонмард бошӣ, он қадар дилат ба миллати тоҷик сӯзад, ту барои ва як шавҳар ҷустуҷӯ кун, шавҳараш биё. Барои ҳамин додарои азиз, ҳеҷ вақт барои худон он занҳоро ихтиёр накунед. Занҳои тоҷики худмо нагирем. Ассалому алайкум домлои муҳтарам, аз шумо хоҳиш менамоям ки бо ҳамин саволи ман ҷавоб гӯяд. Муддати 6 сол мешавад ки шавҳарам дар Россия кор мекунаду то ҳол наёмадааст. Мардум мегӯянд ки вақте ки ӯ баргардад бояд ки аз нав никоҳ кунед. Оё ин дуруст аст ё на? Бо эҳтиром, хоҳари ихлосманди шумо. Ина марҳамат худаш. 6 сол ин оли ин ҳамин шахс дар ҳамонҷа зан дорад. Баъзеҳош мегӯяд ки вақте мо русҳоро мегирем паспортмонро аз дастмон мегиранд, ба хотире ки дигар ту поядор тарафи Тоҷикистон намемонӣ. Бибинед ғамхории зани руса нисбати бачаи тоҷик. Мо имрӯз хурсанд мешем ки ҷавонмардои тоҷик рафта дар онҷа кор мекунанду падар ва модар ва зан ва фарзандшонро дар инҷа кӯмак мекунанд, ёрдам мекунанд. 6 сол зан ва фарзанд тамоман суроғ накунӣ, оё ин дар куҷо дигар гӯем имондорӣ ва исломдорӣ ту боқӣ мемонад? Дар куҷо дигар? Аз ту да гӯем одами шарманда, аз ту да одами беномус дигар вуҷуд надорад. Ту чӣ медонӣ ки зани ту дар кадом ҳолат дар инҷа гирифтор аст, чӣ кор мекунад, ту чӣ гуна зандорӣ дорӣ? Ин оқибати занҳое ки мо ва шумо дар Россия рафта зан мегирем, занҳои худмон дар ҳамин ҷо бо фарзандо ҳар тараф парешон мегарданд. Ассалому алайкум домла ҳоҷи Мирзо. Ман як модар ба шумо гуфтание дорам. Аз баромад ва сабти кассетаҳои шумо хеле мамнунам. Натиҷаи ҳамаи корҳои шумо тарбияи ҷавонон аст. Ман хеле хурсанд ҳастам ки писари ман мисли дигар писарҳо доим рӯзҳои ҷумъаро интизоранд барои суханҳои тарбиявии шумо. Раҳмат ба шумо домло ки имрӯз ҷавонони шаҳрамонро ба роҳи рости тарбия карда истодаед. Саволи модар: ман коркуни давлатӣ ҳастам, лекин берӯймол ба кор меравам. Ҳамаи хешу табор маро сарзаниш мекунанд, лекин алҳамдулилло ман мусалмон ҳастам ва дини исломро сахт эътиқод дорам. Ман бояд чӣ кор кунам модар? Рости бор ман чӣ барои ин модар бошад, чӣ барои кадом хоҳаре набошад, ҳеҷ вақт ягон тағйироте дар ислом, дар ояти Қуръон, аҳодиси Расулуллоҳ дароварда наметавонад. Чизе ки Худо амр кардааст, чизе ки ҳабиби Худо барои мо супориш додааст, вай барои мо дигар чӣ ҳаст? Худаш барои мо дигар фармон аст, вай барои мо дигар фатво ҳаст. Ман барои ин гуна модаре ки хеле гӯем бо як аламе, бо як калимаҳо ва ҷумлаҳои хеле хуб барои мо нависондааст, манам ба ин модар ҳамина гуфтанӣ ҳастам ки модари азиз, пӯшонидани сар ин фармони Парвардигор аст. Ин Аллоҳ чӣ дар сураи Аҳзоб, чӣ дар сураи Нур тамошо кун. Марҳамат, агар хоҳӣ имрӯз Қуръон бо тариқи кирилликӣ ҳам чоп шудааст, мабодои шуморо дард накунад ки мо дар боби сатр ва дар боби рӯймол вақте суҳбат мекунем фикр кунем ки ин пешниҳоди худи ман аст. Не, балки ин сухани Худованд аст. Дар Қуръон ҳам дар сураи Аҳзоб, ҳам дар сураи Нур хитобаи фармоне барои занҳо дорад. Аз ин хотир модари азиз, чӣ коргари давлатӣ, чӣ коргари ғайри давлатӣ, фармони Парвардигор ин аст ки бояд ту рӯймол дошта бошӣ. Бояд гардан ва дасти туро касе набинад ба ҷуз шавҳари ту. Ин фармони Парвардигор аст. Иҷро кунӣ, хуш ба ҳолат. Иҷро накунӣ, ҳазор агар ҳоҷи Мирзовори пиру устод дошта бошӣ, дар қиёмат барои ту азоб интизор аст. Либос худаш зебогӣ аст. Ҳамон рӯймоле ки занҳо медозанд, ҳамон остинҳои дарозе ки занҳои мо ва шумо доранд, бовар кунед зебогӣ аст, зинат аст, худаш зинат аст. Аз як ҷиҳат фармон иҷро шуда истодааст, аз як ҷиҳат зинати ӯ, зебогии ҳамин зан пайдо шуда истодааст. Ин имрӯз мо ҷое гӯем ки ғайбату ҷои танқидаш нест. Ҳамин духтарҳое ки дар шаҳр мебинем, ҳамон чеҳраҳои зебое ки Худо барои онҳо додааст, ин қадар крем, ин қадар гӯем тамоми намуди доруҳоро дар чеҳраҳо истифода мебаранд. Шумо як назар кунед, баъд як 5 сола чеҳраи ҳамонро тамошо кунед, ин химияҳо ин қадар залали зиёд доранд, ҳеҷ эҳтиёҷ ба онҳо ҳам надоранд. Иншоаллоҳ ман дар атрофи ин масъала ҳам дорам суҳбате ки барои шумо як суҳбати муфассали шояд як ҷумъа ё 2 ҷумъа дар атрофи ин суҳбат мекунам агар умрам боқӣ бошад. Ассалому алайкум домла ҳоҷи Мирзо. Агар дар мусобиқа мисли гӯштингирӣ ё бокс ғалаба ба даст орӣ, заминро бӯса кунӣ аз шодӣ, дуруст аст ё не? Баъзе одамое ҳастанд ки гӯштин мегиранд ё гӯем дар мусобиқа ҳам боксе ки мегӯяд ғалаба мекунанд, баъд замина бӯса мекунанд. Агар дида бошем, ин ҳаром аст дар ислом. Замин бӯса кардан ҷоиз нест. Вақте футболҳоро тамошо мекардем, гӯем ки як гурӯҳ гурӯҳи дигар дар ғалаба мекард, баъд ҳамун насрониҳо дар гарданҳошон ҳамун крест доштанд, ҳамун крестҳошонро бӯса мекарданд. Баъзеҳош крест надошт, бо дасташ ҳамун ишораи креста мекарду шукрона мекард. Имрӯз ҷавони тоҷик вақте ту дар гӯштин ғалаба мекунӣ, дар бокс ғалаба мекунӣ, дар кадом чизе набошад, ту ба ҷои бӯса замина саҷда кун, шукр ба сӯи Парвардигор бигӯ. Имрӯз афсӯс ки тоҷикои мо вақте ғалаба ба даст меоранд, баъд меянд шампанский ҳуй мекунанд, баъд арақ мехӯранд ки ина мо ғалаба кардем. Охи ин қувваи худододист, туро Худои қуввата додааст, ба сӯи Парвардигор шукрона кун. Баъди ин ғалаба ду рукат намоз хон, бигӯ Парвардигоре, ҳазорҳо шукр ки маро дар байни ин қадар миллион одам гӯем хиҷолат да нагузоштӣ. Омада шампанский ҳуй кардан ин якбора ба зарари ҷони ту ҳал мешавад. Оқибат дар як мусобиқа чунон мағлубат мекунанд ки шояд ягон аъзод шикаста шавад, дигар асло дигар ӯро пайванд карда натавонӣ. Ин хатарҳо ҳам вуҷуд дорад. Додарои азиз, метавонед шумо имрӯз варзиш дар Тоҷикистон хеле пешрафт кардагӣ аст. Шумо вақте ки ғалаба карден, марҳамат, метавонед ки чикор кунед? Замина саҷда кунед, шукр ба сӯи Худо кунед. Як манзараи ҳамун Тайсоне ки Тайсон бокс мекунад, як манзараша дидагӣ будам ки вақте дар як баромадаш ғалаба кард, дар замин зад. Ҳамон одам навмусалмон аст, ҳамон одам дар замин саҷда кард, буса накард, саҷда кард. Ассалому алайкум муҳтарам ҳоҷи Мирзо, ман ҳамин саволи охирона мехонам иншоаллоҳ. Баъдан мо як гурӯҳ ҷавонон аз шумо як савол дорем. Савол чунин аст: дар масҷиди маҳаллаи мо ба мо намегузоранд ки сафи намозро ҷафз кунем. Барои ишораи сабоба ба мо киёна мезананд. Сухани дунёӣ беҳад зиёд аст, ҳатто ҷанҷолҳо мекунанд. Вақте мо бо имоми масҷид гуфтугӯ кардем ки аз панду мавъизаҳои ҳоҷи Мирзо монда пеш аз намоз гӯш кунем, дар ҳол аз шумо айбҷӯӣ кард ва иҷозат намедиҳад. Дар ҳаққи ин гуна имомҳо насиҳат кунед ва дар ҳаққи мо низ дуо кунед ки Худо моро ҳидоят кунад. Бо эҳтиром, як гурӯҳ мухлисони шумо. Яъне ин бародарон мехоҳанд сафҳошон ҷафс бошад, мехоҳанд сафҳошон рост бошад, мехоҳанд ишора, яъне ангушта бардоранд дар ҳолати ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ да. Баъзе шахсҳо пайдо мешавад ки ҷафс кардани сафа намегузоранд, рост кардани сафа намегузоранд, бардоштани ангушта иҷозат намедиҳанд. Шумо бояд гӯш накунед. Охи ӯ ки аст худаш? Вақте ҷафс кардани саф амри пайғамбари Худо бошад, сафа рост карданаш амр бошад, бардоштани ангушт амр бошад, киро итоат кунӣ? Имома? Худо раҳмат кунад, ӯ ҳазрати ҳофиза мегӯ аблаҳонро ҳама шарбат зи гилобу қанду ҳаст, қути доно ҳама аз хуни ҷигар мебинанд. Чикор кунем? Замон ҳам ташидааст. Имоме дар меҳроб аст ки дигар охир дигар чӣ гӯям? Чӣ гӯям дигар? Аспи тозӣ шуда маҷрӯҳ ба зери полон, тавқи заррин ҳама дар гардани хар мебинам. Чикор кунем? Имрӯз меҳробҳо аз ин гуна шахсҳо холиянд. Аз шахсе ки ҳаққа мегӯяд, аз шахсе ки аз ҳадису оят сухан меронад, меҳробҳои имрӯз мо ва шумо холӣ ҳастанд. Баъдан мисли анамин гуна баъзе аблаҳое ки аз ҳадису аз ояту аз масъала дарак надоранд, баъдан фишор болои мардум меоранд. Шумо кардан гирин, сафҳотона рост кунин, сафҳотона ҷафс кунин, ишораро кунин. Кадоми ман барои шумо гуфта будам, касе ишора мекунад, бародарои азиз, ин ҳадиси пайғамбари Худо ҳаст. Аз 30 ҳадис зиёд дар бораи намин як бардоштани ангушт омадааст. Баъзе аз фуқаҳои мо ва шумо ҳам ҳатто бибин, соҳиби Умдатур-риоя ин шарҳи шарҳулвиқоя аст. Ӯ ҳазрат гуфтанд, соҳиби фиқҳи кайдонӣ гуфтааст, Боз дар тамбурш навохта гуфтааст, ин ҳаром гуфтааст. Бибин, соҳиби фиқҳи кайдонӣ дар китобаш гуфтааст, касе ангушта мебардорад, ҳамин ангуштбардорӣ ҳаром. Лекин соҳиби китоби Умдатур-риоя ки хеле китоби муътабар аст, вай дар илму дар ҳадису дар бузургӣ аз фиқҳи кайдонӣ 1000 баробар боло буд. Вай мегӯяд соҳиби фиқҳи кайдонӣ шарм нокарда дар танурш навохта, дар танурш навохта ангушта бардоштанаш ҳаром гуфтааст. Али Қори раҳмату мағфират кунад Худо, вай дар мазҳаби ҳамин мо ва шумо имом Абу Ҳанифа аст, дар боби ҳамин бардоштани ангуш рисола дорад, як китоби пурра дорад. Ва гуфтааст, чӣ гуфтааст? Агар гуфтааст ана ҳамин ҳадиси ва занну билмуъминина хайро намешуд, ман соҳиби фиқҳи кайдониро ҳукми ба куфр медодум. Али Қори имрӯз китоби мавзуоти ҳадис дорад, шумо яъне илм шояд дарак надошта бошед. Соҳиб ӯ муҳаддис аст. Вай мегӯяд фиқҳи кайдонӣ ки имрӯз таълимотӣ аст, ки мегӯяд бардоштани ангуш ҳаром аст, вай аз Али Қори дар китобаш мегӯяд ки пайғамбари Худо гуфтанд ва занну билмуъминина хайро, ба тамоми муъминҳо гумони нек дошта бошед. Гуфт агар ҳамин ҳадис намешуд, ман соҳиби фиқҳи кайдониро ҳукми ба куфр медодам, ки ҳалоли Худо ҳалол кардагиро ҳаром мегӯяд. Барои ҳамин касе ангуш мебардорад, падарои азиз, шумо хашмнок нашавед. О чӣ ҷои хашм шидан аз вақти ҳабиби Худо бардоштанд? Ва ҳатто гуфтанд ҳия ашадду ала шайтон мин ҳадид. Ҳамин шайтона гуфтааст, оҳана гирифта дар тори сари шайтон мезанӣ, аз он да гуфтааст дар бардоштани ангуш шайтон нороҳат мешавад. Ҳамин ангуште ки мебардоранд, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ да мепартоимуш, ҳамин да шайтон дардманд мешудааст. Ва ин кардаи пайғамбари мо ва шумо ҳаст. Барои ҳамин намекунӣ, майлаш накун, лекин мекардагӣ одамҳоро таҳқир накун. Ин дар ин илм надорӣ, ина марҳамат дар ин масҷид кадомат илм дорӣ? Дар ҳамин боби ангуш тез мисол ман кардагиша гап зан дар байни ҳамин мардум, ман тура қабул дорам. Агар далелҳои мустаҳкам дошта бошӣ, аз ҳадис аз оят ту далел дошта бошӣ, надорӣ бародари азиз. ва охиру даъвона ан алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Як 5 дақиқаи дигар мондааст, ҳаминҷа меҳмон дорем. Иншоалло дар атрофи ҳамин кадом масъалае барои мо ва шумо як чизе мегӯяд, дар мумкин таи 5 дақиқа аст, мумкин таи 10 дақиқа аст, ҳамина мо ва шумо гӯш кунем аз ҳукумат, намояндаи дин. Иншоалло баъдан дуо мекунем. Марҳамат. Пеш аз оне ки ту хонаи Каъба меравӣ, бояд ки тайёр шуда равӣ. Яъне баъзе ҳоҷиҳои имрӯз меоянд, шумо медонед, баъзеҳояш меоянд имрӯз хабарҳош меояд ки ҳоҷиро дидем кашпалу када арақ задисай, ҳоҷиро дидем мисол ба вақти намоз намозша намехона, ҳоҷиро дидем мисол бо фалон духтарак мисол якҷоя шидагӣ фалон фалон. Яъне дар ҳаққи мисол фалон ҳоҷӣ фалон гапо дар асл ино вуҷуд доранд. Барои ҳамин ҳар касе ки хонаи Каъба зиёрат меравад, бояд он чизе ки аз ахлоқҳои нодурусту гӯем кирдорҳои баде ки дошт, ҳамаро тарк мекунад, рафта ҳаҷ мекунад, меояд, иншоалло дар назди Худо беҳтарин мукофот ҷаннат аст, бархурдор мешавад. Барои ҳамин ин ягон бисёр пешниҳоди хуб аст. Кадом хай масъалаи қимат шид нашид, и барои боя ёхи барои ту камбағал нест. И барои одами бой $100 қимат мешавад, $200 қимат мешавад, барои фарқе надорад. Ӯ барои мисол худату барои ягон каси дигар ки пул надорад, $100 хеле пули калонай. Барои одами ба давлат $100 ҳичи пулам нест охи. Барои ҳамин ҳаҷҷа Худо барои одами бо давлат гуфтааст, барои одами нодор марҳамат намози ҷумъа. Ба сидқ биё намози ҷумъаро бихон, Худованд савоби ҳаҷҷа дар номаи аъмолат менависад. Ва бойҳое ки дар онҷа чӣ хеле ки рафиқ Қаюмов зикр карданд, ана бойҳош дар онҷа аз пас хайрия намегарданд. Ана ҳамоноиш ки ҳамин рӯз инҷа ҳавлӣ фурӯхтану замин фурӯхтану мошинша фурӯхтааст рафтааст, баъд онҷа дигар паси ҳамон мошинҳои хайрия бад медава ки куҷо ягон хайрияву худоӣ вуҷуд дорад ки бихӯрем бад. Хуб, инҷа дар ҳаққи бачаҳое ки ин ҳафта хизмат кардан дуо мекунем. Ман модарам, писарам дар таҳсили илм ҳаст, дуо кунед гуфта инҷа да як маблағе супоридан. Як бародар закоти мол доданд. Хоб, писари акаи Шарофи нефтибаза барои масҷидам ҳамин ҳафта ёрдам овардан, маблағи пулӣ овардан. Як бародари дигарам садақа кардан як маблағ, гуфтан номона нагиред барои сохтмони ҳамин масҷиде ки оғоз кардем. Модарам бемор аст, дуо кунед, гуфтанд бародармон Маҳмад Шариф, ки дар ҳамин масҷиди мо ва шумо пайваста иштирок дорад. Ва фарзандам дар Россия аст, Идимат, гуфтагӣ дар ҳаққаш дуо кунед. Ва инҷа чанд бародаро аз Душанбе ба номи Хушнуду Ҳусейну Ризвону Абдумалик аз маҳаллаи Севастопол, яъне гуфтанд ки як хоҳар дорем ба номи Оиша, ки дилаш бемор аст, дар ҳаққаш дуо кунед. Худои меҳрубон, ин бандаҳое ки хонда шуданд, худоё бемориҳошона шифои комилу шифои оҷил насибу рӯзӣ бигардонӣ. Гузаштагоншона худои меҳрубон раҳмату мағфират бигардонӣ ва ҳар орзуҳое ки дар дил доранд, худои орзуҳошона ҳосил бигардонӣ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ورب العالمين.